салом дӯстони азиз, созен хубен, ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Видеои имрӯза айнами интернет-магазини Ателье Шоп сар мешавад. Духтаро, ма аллакай япаҷона чанд моҳое ки реклама мекунам. Духтаро, сайчи сохранит кунен. Беҳад либосҳои хушрӯ дора. Бо хубиш да чие ки ҳама айнами либосҳои шумо мебинен, ҳамаш в наличие. Духтарои хушрӯи ма заказ мекунен, дар равда ба шуморо роӣ мекунанд. Апашка дар Москва қарор доранд. Марҳамат кунен, заказ кунен, либосҳои дилхоҳи хутона барои ида заказ кунен ва ба бар кунен. Духтарои хушрӯи ма беҳад чизакош хушрӯай, аҷоиботай олима хумам. Як киртаак заказ кардагим, иншолло ки киртама роӣ куна, бо да шумо нишон метум. Духтаро, ина ҳамун сатракое ки ма худам да сар мекунам, фақат мепурсем ки якиҷо харидорӣ мекунен. Ина духтаро, ма айнами апашка сатракума харидорӣ мекунам. Шуморам бихарен, пушаймон намешавед. Духтаро, беҳад як инсони хуба, як зани меҳрубонай. Духтаро, касе ки айноми канали Мадина Таҷичка гап мезана, шумода скидкаи хуш роҳак мекунанд. Духтаро, нигоҳ кунен чӣ хел тройкаҳои хушрӯ, бо муҳим ки нархошон дастрасай, қимат нестай. Духтаро, моли Турсия доранд, Дубай доранд, Бишкек доранд. Ҳар кас чени зурасаш, қувват ба тавоноӣ заказ мекунад. Духтаро, чени ҳамун мисол шароите ки мо шумо дорем, ба ҳамун пулмон заказ мекунем. Духтаро, метавонем ки ҳам чизои арзон заказ кунем, ҳам чизои қимат. Духтаро, боракошон аҷоиботи мошоаллоҳанд. Заказ кунен, бовар кунен, раҳмат мегӯем. Духтаро, сайта сохранит кунен ки баъд як ҳафта ду ҳафта пас ай ман напурсен ки апа фалон сайта номероша битен, шояд ки ман натонам ёфта ҳамун номера, барое ки дар телефони ма пурраям хел контакт, может удалид мешава, может ягон чи, бароям қадар сохранит кунен хушрӯчои ман. Ҳамаи боракошон чӣ хеле гуфтам в наличие. Марҳамат кунен, заказ кунен, пушаймон намешавед. Духтаро, айноми канали ма кас мерава, шумода скидкаи хушрӯ мекунанд. Духтарои хушрӯи ма, накимо навормона сар мекунем. Пешаи тамошо кардан лайкотона бимонен. Лайк мондан бепулай. Духтаро, шумода осонай, мада приятне. Духтаро, мада иҷа племент тайёр карда будам. Дина духтаро, як зуолаи оталам монда буд, ҳамура гирифтам. Овай намакай, як дуна тухмай, ҳамура гирифтам, племент кардам. Духтаро, мода гӯшт дар корай, як дуна пиёз дар корай, камтарак укроп. Духтаро, ҳамашаам халай блендер гузарондум. Даиҷа боша зуолаак матна кадистам. Духтарои хушрӯи ма, чӣ хел нишон додагиям, ҳам хел тайёр кунен. Умед дорам ки да шуморам маъқул мешава. Беҳтарину видеоро то охир тамошо кунен. Лайкотона фаромӯш накунен. Духтаро, ҳаматона аз барои Аллоҳ дӯст медорам. Ҳамаи шумода раҳмат ки тамошо мекунен, дастгирӣ мекунен ва бениҳоят суханои хуб менависонен. Ай ҳаматон миннатдорам. Духтаро, намехел зуолаак матна кадистам. шумо чӣ ҳол доред? Духтаро, дар моҳи шарифи Рамазон ина духтаро иҷада боша, намехел бакала мегирем, намехали чӣ хел нишон додагим, ҳамхали кунен. Духтаро, бакал бо камтар майдатар боша, бо хубтарай, бакали ма камтар калонтарай. Духтаро, хайфсатаки хушрӯ омад племено. Ана дар иҷа боша, ма фаршма тайёр кардам, намак дохтам, чорни перец, красни перец, баъдан камтарак роған дохтам. Ҳамаша хуб якҷоя мекунем. Баъдан дар даруни амхали зуолачаакамон медозему, мепечонем. Духтаро, ман медонам ки занҳои тоҷик ҳамаш мошоаллоҳанд, ҳамаи корай дастшон мебиёяд. Бо хай чӣ мегӯянд, видеои мо мотиватсия мешава. Касе ки наметуна ёд мегира, касе ки метавона мехеза, бо ҳавасш мекунад, тайёр мекунад. Духтаро, ана мехел. Духтарои хушрӯи ман, баъд шумо бисёр барои ами нахд мепурсен. Духтаро, нахти авқотона бисёр медозен. Ами шавҳари ман нахти авқоти сер нахта дӯст медорад. Бароям қадар ма ҳама вақт нахд медозам. Агар аҳамият дода бошен, даже борш даки рецептшда нахд нестай, ман нахд медозам. Барои ки шавҳарам дӯст медорад, авқоти бенахта дӯст намедорад, сер нахта дӯст медорад. Духтаро, ина мехали ба анами тарз мепечонем. азизони дилам, намехе осон накай. Духтаро, шуморам тайёр кунен, шумода маъқул мешава. Духтаро, метавонем ки зирбакдорш кунен. ма бе зирбакш кардам. намехе оба меҷӯшонӣ, анам халиш кардам. Духтаро, ма чем зирбакдор, халиша нағз мебинам.
ҳамун племенои ай магазин мехарем, ай да домашникнем и ба мазатарай ҳам бо ҳалоли хушрӯ духтаро. Анам хе ова мондум ҷӯшид, якта лаврои рис дохтум, баъдан чӣ дохтум? Приправаи ролтонаш дохтум, баъд племенакома дохтум, пухтан кашидам, гирифтум, ина даиҷа племенои ма тайёр шидан. Духтаро шумо бо бабакали хеле майдатарак бубурен, бо майдаи хушрӯи бад меояд. Ама хелам племенакои ма безеб наомад. Хай бо шумо да комментария бинависонем ки чӣ хел омад. Адаиҷа боша аллакай мо ифтор кардем духтаро. Анам хай бо шумо да навор кардам азизони дилам. Духтарои хушрӯи ма, чӣ хеле ки дар описани видео навистагием, кадоме ки канали нав ҳуй кардагия, духтаракое ки нав видеокнира сар кардестанд, ҳаматон силкотона дар WhatsApp роӣ кунен. Ма шуморо барои моҳи шарифи Рамазон ба хотири Аллоҳ сабшествай бе пул мемонам. Фақат як рӯз каси успед кард то шаба роӣ кард, ма ҳамаи шуморо сабшества мемонам духтаро. Танҳо як рӯз. Ана мехе духтаро марҳамат кунен, силкотона роӣ кунен барои ба хотири моҳи шарифи Рамазон. Ма ҳамаи шуморо чӣ мемонам? Сабшества мемонам. Адаиҷа боша духтарои хушрӯи ма, ма галопси тайёр кардистам. Галопси мо дайнам хеле чиза кор дар кора духтаро. Гӯшт, як дона пиёз, кам тарак биринҷ, картошка, сабзи, нахит, пиёз бо барои зирбакш ним парак. Дайнам хеле духтаро болгарӣ, кам тарак гӯшт барои зирбакш тайёр мекунем духтаро. Имрӯз ма галопси ба фарш тайёр кардам. Гӯшта фарш кардам. Ҳар доф гӯшти реза қатъ мекардам, идоф гӯшта ба блендер фарш кардам. Ба фарш тайёр кардам духтаро. Тамошо кунен, агар маъқул шавад шуморо тайёр кунен духтаро. Намехе духтаро кам тарак рӯған медозем. Ҳама чиза коша хушрӯак мезирбонем. Намехе духтаро. Баъд бо савол метен ки шумо гуфтен ки хонаи хумонай ба чӣ ба квартира даем меген. Духтаро ман нагуфтам ки мо да квартираем. Мо да ҳамун якум доме ки нишон дода будам, да ҳамуҷа квартира меистодем. Мо 2 сол пеш ай ҳамун доме ки квартира меистодем, ай новостройка, ай котлован неву аллакай дома сохта буда нимша. Ай ҳамуҷа мо хона харидем. Мо 1.5 сол ждат кардем хонара. Ана аллакай калитоша гирифтем, да ҳамуҷа зиндагӣ мекунем духтаро. Хонаи худмонай бигем. Мо ҳозир квартира нестем ва барои чӣ хона ман нишон наметам, бисёр румтур мегенам хали, барое ки духтаро хонаи ма ҳоли ремонт надора. Мо чӣ хеле ки гуфтам, ай новостройка харидагием, без отделка харидагием, ремонт ягон чӣ надора. Ман чиша да шумо нишон метам. Ҳаме ки ремонт кардам, нафурӯхтам ша, ремонт кардам ша, ҳатман ман да шумо чӣ мекунам? Видео мекунам, нишон метам ҳамаша. Мегӯем ки посудашӯитона нишон бутен, уборкакунитона ҳамаша баъди ремонт ман ҳатман да шумо нишон метам духтаро. Уборкакунимам, посудашӯимам ҳамаша. Ина духтаро зир бондем, овша дохтем. Духтарои хушрӯи ма аиҷа болгариякомона пур кардем. Баъд камтарак гӯшт фарш зиёдӣ кард. Намехел лула бурин кардамша 5 дона шид. Ҳаме ки чизмон зирбакмон як сар ҷӯшид. Баъдан чизакомона медозем, галопсиякомона медозем духтаро. Аиҷада аллакай зирбаки ма ҷӯшид. Хай духтаро, касе ки мара дӯст медора, подписатсия кардагия, ҳатман ояндада мебинен. Ремонти хонарам агар бикунем мебинен, нафурӯшемша мебинен. Уборкакунимам, мисол посудашӯимам, ҳама чира ман видео мекунам, да шумо нишон метам, шумо мебинем. Фақат сабр кунен духтаро. Неки агар фурӯхтемша, да уҷа рафтем, хона гирифтем, хай бо уҷара нишонтон метам духтаро. Ана мехе галопсиякома дохтам хушрӯчои ма. Адаиҷа боша аллакай галопсии ма тайёр шид. Намехе шира дора ки ғавсака ки хушрӯ омад. Моҳи шарифи Рамазон муборак. Ина духтаро галопсия ки ма тайёр шид. Мо да иштиёи таом. Духтарка мама дар кухни ёрдан додум. Моли бо пухлем мама ёрдан метам пашуда бушва. Ҳама хали галопси. Я бояз замина бардоштам. Ма худам намехали мехарам духтаро. Ҳамин карак. Аз шумо мехонем мехарем.
دختر سیما مویشتی لامازون یا پولیزگاه سومده ای کلمونه باید پیشت بکنگی کنالان میماتم و شاکنن خیل کنالان میمارم دخترها اینا هم خیلی مامان باید چی میکنه همه کدوم میتونه اینا شما میتونه اینا شما دخترها کار شما میتونه مامان تونه یارده همه تن پس دو بستون اینا ما یک مال است که اینا میدونه یک مال است که دقیقا پرت افتک و تنک کردم که چی مامان و نفاد که ماما دیگه یاردم تون برای همیشه شما یه بار ماما تونه یاردم بودم و شما هم میفورم من سکر ماما یاردم دادم بعد گفت که کارتا بودکوتا ممکن است بلا همی که من اینه بادی لینگا موندم خیلی اینه پایمیدار دست تتشید میکنم برای همی که من ماندم дар ҷабоша япаҷон хоҳиш кард ки ширчой кардана нишон буте ширчоя ҳама ҳар хел мекунад духтаро баъзе одам дар шир об медозад хеле кимчи хеле мекунад ман ҳами шира медозам духтаро чоя медозам чои қоқа меҷӯша мақсад бисёр буҷӯша ки ми зарди хушрӯ мешава баъдан тамом нона реза мекунам чӣ мекунам духтаро намехоҳем маска медозам ширчоя медозам ман авсари камтар хоб дамондам духтаро ширма бисёри баъд наҷӯшонам ширчоима камакак ҷӯшид зард нашида гирифтамша ман инам хали тайёр мекунам хай ҳамаи чира духтаро ҳар одам ҳар хел тайёр мекунад ҳама ба таби дили худаш тайёр мекунад чӣ хеле ки маъқул шумо дам хел тайёр кунед апаҷон хоҳиш карда буд ина ман видео кардам ба хотири аммо апа ина иҷоза ширчоя ки ман тайёр шид баъд бо як хоҳара гуфтае ки читона чои қоқна намеполонед намедонам духтаро хеле намефурам ба ҳам чои қоқ брезам ширчоя бихӯрам намехоҳед ҷада аллакай ширчоя ки ман тайёр шид духтаро видеоро тамошо кунед лайкотона фаромӯш накунед азизони дилим духтарои хушрӯи май ҷада мояшан омадем распаковка чек ҳаста шумо нишон метавон ки чӣ харидем хай духтаро иҷа картошка пиёз сабзӣ ам хари чизоа ира намебурорум зелен гашни чукроб духтаро чои қоқ гирифтам я пачка тухми калон доштам бо ира хай нафисак сочи сметана духтаро чои қоқа барои ширчои хӯрӣ гирифтам духтаро ман як моҳи рамазон фақат ширчой мехӯрам дига ягон чӣ намехӯрам фери гирифтам хеле гирифтам барои мӯи сарма духтаро айнае гирифтам 400 рубл мӯи сарма қа мереза ки намедонам чӣ ба ҳамира таъриф кардан аями гирифтам истифода барам баъд аз шумо мегӯм результатша киви гирифтем духтаро ду тайна хали нони мулоимак гирифтем батони мулоимак парусамина зубнои паста не хеле корчаак гирифтам духтаро барои боло ягон ширини пирини тайёр кардан хеле гирифтам тез нишон будам ки рафтестем духтаро чай молоко сахарный пудра майдаҳак калони шиновар кунҷит дрож вафли дута ин олтуна духтаро шавҳар ман угрои олтунира беҳад нағз мебинад нахит пахитш медозӣ ба маззаа ки мешавад ки
زمین را 2 ملکی گرفتیم دخترها. خیر از زوخیتیل نم خیلی چیزا دخترها برای رمضان خرید کردیم. با شما بوده بسیاری تونده همی راسپاکوفکا چک محقولای. فقط میگن که اپا راسپاکوفکا چک. بسیار بعد کامera را جمع داشتم شتاتیف را نموندم شاید تست از نشان تام بودم. چه دخترها باید هدگاه چای خواب گرفتم. چای با مزه همیه احمده. ملکی های هموشون هم نمیدونم. چه دخترها لاستیچکا گرفتم. جا پامیدور جای خیلی قندک شکردکی علمشکا مرسامین ایمونیلش گرفتیم. دانا لیمون گرفتیم دخترها. یه سمین دا قندی باتونچیک میوگی اینا مسکای دخترها مسکای شدرالتا چند بارکی میرم هسته خدا را شکر برای همین میرم اما شنگانه اصلا خمودم هم چی هسته این شیر دتا یه خلودم اوسری ده هرچی میخوره مثال شیر پیر نمیخوره شیر چای نمیخوره نکی تخم میخوره اما دخترها همی یه ماهی رمضان چقدر که گفتم فقط شیر میخورم یه شیر چای به حد دوست میدارم. یه دخترها مکرون با چیه ده جان میره اوبروش خشروه با دخترها رنگی دستی میوید وای گرفتم با 4-5 تا بوده خونه تچکر برایم که 4-5 تا دیگه گرفتم تمام چه پناه گرفتم دخترها یک گلاش هم میگری از چند روبل میشه خیلی از قیمت چی دهیونه که سه تا که ارزانه پناه بادرینگ گرفتم دخترها سیری ساوس خیلی دخترها جدا اوردای ایش نمیدونم چیه ایش بخلا جونه ایش کارتوشکا های کارتوشکای خشروم نبوده شوشتگی اما خیلیش گرفتیم بعد اینجا باشه مگزین توبکو بالگاری همه دا چیزی دوست داشته من یعنی چیه چکای فرام چکای بخورم پمدور بودرین دیگه خود نخورم برنج نخد دخترها این قدرش 258 روبل خریدم نختی عجوی بوده مردک نامه چرا باید چی میخوره با لیمون تون گرفتی اجا ازبکس که لیمون گرفته درشن نخلی زب زردی بی مزای با اجا لیمون گرفته خیلی قلنفر اجا دخترها چکه سیتا چکلان رو کنه اجا اجا باشه گوزلنده اجا دخترها ریحان هم خیلی شده
این распаковка чеки сар ростимай духтаро бо наген камераи қаҷумби беҳадси ростимаем духтаро чӯима иҷада боша гӯштай ҳамаш инам халич сако харидем духтаро распаковка чеки имрӯзаи мо пакетиш даиҷай ҳуиш накардам пакетиш даиҷай иш даиҷай харидам қадар шайна нишон додам духтаро